бизнеси тайёр ба иҷора дода мешавад. Дӯстони азиз, роҳи бозори марказӣ, рӯпарӯи нотариус, иҷораи кафе. Дар инҷа сета бокс устохона кор мекунад, якта мойка, якта магазини запчаст. ана ҳамин бизнеси имрӯзаи мо мешавад. тамоми шарту шароиташ муҳайё кардагиа бародаро, консонер, холодильник барои обои нӯшокӣ, столу стулош ҳамаш замонавӣ тайёр кардагиа мебел. аз ин тараф кухняшам нишон метаҳем бародаро, якта обгӯшонак дошта, газовый баллон, микроволновка, фритюрница, аппарати шаурмопазак, тостер, умывальник, холодильник. хулоса ҳамаи шарту шароиташ муҳайё кардагиа бародаро. фақат маҳсулотона мебиёред, бизнеса сар мекунед. беҳтарин вариант барои одамое ки бизнеси каферо пеш бурда метавонанд, марҳамат, рақамҳои соҳиби бинора дар рӯи экран ва дар описания мемонем. марҳамат, занг зада оиди иҷора бо соҳиби дукон маслиҳат кунед. саломат бошед. ташаккур ки бо мо ҳастед.